падари ман беҳтарин дӯсти ман аст. чаро? чунки аз хурдӣ ӯ маро мефаҳмид. медонист ки дар лаҳзаҳои душвор чӣ тавр маро дилбардорӣ кунад. гоҳе бо ман чун кӯдак бозӣ мекарду, гоҳе ҳамроҳам дарс тайёр менамуд. ӯ шахси комилан ғамхор, бо таҳаммул, кордон ва меҳнатӣ аст. ман ҳамеша мехостам мисли ӯ бошам. ва имрӯз назари мо ба ҳаёту муҳит як аст. марди ҳақиқӣ бояд чӣ тавр бошад, чӣ донаду чиро омӯзад, чӣ либосе ба бар кунаду оиди чӣ гап занад. падарҷон, ман миннатдорам ки маро дастгирӣ мекунеду ба иқтидорам бовар мекунед. ман ҳам ба маслиҳатҳои шумо бовар намудам ва барои ҳамин донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистонро интихоб кардам. донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон ояндаро дурахшон соз.